ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним сабук UFC Илия Топурия гуфт ки Макс Холлоуэй баҳона кофта истодааст то ин ки бо ӯ муҳориба нагузаронад. ман омодаем дар кадом саҳнае ки набошад муҳориба гузаронам. Макс Холлоуэй ҳозир баҳона кофта истодааст то ин ки наҷангад. аз UFC ба ман занг зада гуфтанд ки ӯ проблемаҳои шахсӣ дар оилааш дорад ва аз ҳамин сабаб вазн кам карда наметавонад ва ӯ ба вазни сабук баромадан мехоҳад. ман медонам ки аввалин шахсе мешавам ки Холлоуэйро ба нокаут равон мекунам. ҳамаи чизе ки ӯ ба даст овардааст ман эҳтиром мекунам. барои ман бо ӯ дар октагон ҷангидан шараф аст, аммо вақт рафта истодааст. аз шоҳон бошад то абад дар тахт намемонанд. ҳозир лаҳзаи ман аст. ғалаба бо тариқи нокаут дар ҷанг зидди Холлоуэй ана ҳадафи ман, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии Илия Топурия Макс Холлоуэй мешавад. оиди ин чиз ҳатто Александр Волкановский гуфта буд. шаби гузашта аввалин муҳорибаи рӯбарӯи чемпиони вазни миёна Дрикус ду Плесси ва чемпиони пешинаи Исроил Адесанья баргузор гардид. биёед тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо рӯзи 18 август дар турнири UFC 305 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. рӯзҳои истироҳатии гузашта дар турнири ACA 177 муҳориба байни Григор Матевасян ва Муслим Магомедов баргузор гардид ки дар ин муҳориба Муслим бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. баъди ин муҳориба яке аз чеҳраҳои асосии ACA Асланбек Бадаев эълон карда гуфт ки худи ҳозир ду беҳтарин ҷангвори вазни ним вазнини ACA ҷангиданд. Муслим рақами 1, а Григор бошад рақами 2 ва Асланбек Бадаев илова карда гуфт ки агар Муслим набошад пас Григор ҳамаи ҷангварони вазни ним вазнинро аз ҷумла Фаридун Одиловро мезанад. ва шаби гузашта Одилов дар ин суханҳои Асланбек ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. оиди суханҳои гуфтаи Асланбек ҳатто чӣ гуфтанамро намедонам. вақте ки ӯ оиди Муслим ва Григор гап мезад дар ин рӯйхат номи маро нагирифт, дар ҳоле ки ман дар муҳорибаи онҳо ягон чиз надидам. 3 раунд Муслим ӯро идора кард бе ягон зарбаи дақиқ. Асланбек бародар, интизор шав, вақт ҳамаашро нишон медиҳад. баъд фикрҳои туро фаҳмидан барои ман шавқовар аст, навиштааст Одилов. ва дӯстон, дар ин ҷо Фаридун 100% рост мегӯяд. муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле дилгиркунанда ва камнатиҷа буд. барои ҳамин мо боварӣ дорем ва умедворем ки Фаридун ба ҳамаи онҳо нишон медиҳад ки онҳо иштибоҳ мекунанд. бояд гуфт ки Фаридун муҳорибаи навбатии худро дар финали гран-при вазни ним вазнини ACA зидди Адлан Ибраҳимов барои камарбанд ва $1 миллион мегузаронад. айни замон саҳнаи муҳорибаи онҳо маълум нест, лекин умедвор мешавем ки ба наздикӣ маълум хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.